Ина дастои вай, ина ҳама гардан, мисол, ҳама дар даст, дар китиф мондагӣ, дастои вай дар кисаш. Ина ҳурмату ҳиза. Хай, о, ту президенти, ту и айби халқ. Халқ ҳамхе чӣ кардан, эра эрка эрка кардан, ами тои дараҷаро халқ ҳамхе кард. Владимир ина Путин, президенти Россия, я особняк шиёфтан, халқ чихе хест: ай киҷои и пул чиай, ай киҷо ёфтӣ, чӣ кор кардӣ? Халқ хест ку. Мисол, а резиденсияи Тоҷикистон вай ят намедона чӣ гапай дар ӯ резиденсияи вай, ё мошинои бачаш, ё неверош, ай киҷои и пул? Тарсидан ку. Бовар ку, бовар ку, отама, отчама маҳкам мекунанд, мезананд, мекушанд. А бача ман хай дору, модарам ҳамуҷа, падарам ҳамуҷа, мисол, хоҳаром, хешу тавор ҳамаш дар ҳамуҷа. Агар аи мо битарсем, ки меқапанд, мекушанд, маҳкам мекунанд, тогда чӣ дар кор зиндагии мо, чӣ дар корай? Ҳами хеста гав задан дар корай. Ма ҳам, мисол, ина ҳози ҳами халқ як хелш ма намефаҳмам. Бовар ку, бобои Муҳаммад, яхе халқ да намефаҳмам. Яхе халқ мега меран дар Тоҷикистон, ҳамун президент, ҳамун муҳтарам Эмомалия киява мероя, дар пеши вай саҷда бо ҳамун кору бор. Ай иҷ меган, халқ мега, мо и хеле, му хеле, меран дар уҷ бо саҷда. Охи, чӣ дар кор? Раз ҳами гуфти русо: «Газуш до конца газуй», гуфти, дига вариант нест. Бале, иноз барои суҳбат. Ростоне, рост. Нигоҳ, хоҳаро, модарои моро бина. Ин мардак, ин мардак чишмсеркунӣ мерава, ин мардак сафари корӣ намерава. Ина дастои вай, ина ҳама гардан, мисол, ҳама дар даст, дар китиф мондагӣ, дастои вай дар кисаш. Ина ҳурмату ҳиза. Хай, о, ту президенти, ту чӣ? Бо нигоҳ ки духтаракҳои ёш ёше, ки шояд зери синам бошад баъзеш. Масалан, и чишмсеркунӣ мерава, и золими, и мақсадаш сафари корӣ нест, и сафари корӣ нест, и исрофкорӣ аст, ин чишмсеркунӣ аст, ин ҳамун хонадони моро беномус кардан аст. Як гапи дига: и айби халқ. Халқ ҳамхе чӣ кардан, эра эрка эрка кардан, ами тои дараҷаро халқ ҳамхе кард. Халқ агар мегуфт, ки, мисол, я конститутсия ҳастай, мисол, поправка ҳастай, я Тоҷикистонда, мисол, поправка, конститутсия, законо, а мисол, барои риш мондан меган, барои сатр кардан закон бировардиян. Охи, хай, ҳо, ма, мисол, ма риш, риши ма ту чӣ кор дорӣ? Ма барои и бояд ма патент биспорум, ма налог биспорум. А бача, ту риши ма чӣ кор дорӣ? Зара ятра меқапан, ҳами хе мекуна, мебара, метиҳад 100 сомон. Мисол, о, ин ма патент гирифтам, ма патент дорум, ма ина ма риш мемонам. Ё барои тонировка мошин 300-400 доллар бегиранд, тонировка мекунанд. Мисол, ё ту вайра ман ку тонировкара, ё вообще мон, ҳама бигарданд. Ё барои риш ятр дутр хайо меқапан, маӣ мекунанд, чӣ мекунанд, хай, бечора ришошо мегирад. Хай, ҳами халқи ҳами вай чизе гуфтаистай, ҳамуро кардесиянд. Агар накунанд ҳамуро, мисол, я 10 одамай, 20 одамай, хай, мезананд, мекушанд, отказ кунанд, мисол, ӯ зиндагӣ мумкин як чӣ мешавад. Иша дидӣ, бародар? Ина и дари дег чӣ ҷӯшидаси бошад? Дар дег суманака, шӯрбо, намедонам чиз аст. И барои ҳами халқи халқ, барои халқ не, барои нами президент, ина барои ҳавай мумкин. Исрофа, исрофа, биби, мувофиқи мавзӯъ. Инам хай, бобои Муҳаммад, хай, ина. Мегӯй, ки Тоҷикистон хона аз падараш мондагӣ аст, ин ҳамаро боғ роҳ кардагӣ аст, сайру гашт барои як фарзанд аст. Инҷа ин қадар мардуми бечора заҳмат мекашанд, барои як диктатур исроф. Не, пеши гапта ҳами хита бикӯ, не ки аввал ҳами халқ довольный ку. Мисол, халқи довольный шид, баъд бихеба хит, мисол, ҳо, медонӣ, ки ҳамиҷа ту уже по жизни бачат меша, духтарат меша, ту вайра серно успеть мекунӣ кардан хита. Ина ёки ина Путини мегирем, Владимир ина Путин, президенти Россия, я особняк шиёфтан, халқ чихе хест. Ай киҷои и пул, чиай, ай киҷо ёфтӣ, чӣ кор кардӣ? Халқ хес ку, мисол, а резиденсияи Тоҷикистон вай ят намедона чӣ гапай дар ӯ резиденсияи вай, ё мошинои бачаш, ё неверош, ай киҷои и пул, ай ина муҳоҷиро, ай государство, ҳамаш ай ами ҷай. Дига вариант нест, рафтан дар кор Тоҷикистон. Ҳамун ҷода кору бору мо ҳал накунем, и халқи иҷам, мисол, дар иҷи хей бихез, як чи бикуна, и Россия мегира, маҳкам мекуна, ҳамаро маҳкам мекунанд, ҳамаро маин мекунанд, ҳамаро штраф мекунанд. Намешавад, фақат ҳамус рафтан дар. Меша, иншолло. Хай, ташаккури зиёд, бародарҷон. Худо хоҳад, иншолло, ки мунтазир бошен, нигоҳ кунен, ку ба муҳоҷиро ҷавоб мегардонанд. Дигао хай бидроянд, хай, мисол, гапи хушонам, мнение хушонам гап занам. Бародар Саид, дар гуфтаҳои бародар чӣ мегӯӣ худат? Бифармо. Салому алайкум. Алейкум. Чӣ, розӣ ҳастӣ, мо хомӯш беистем ё Тоҷикистон барем, ё ки чӣ кор кунем? Вперёд, вперёд, ҳамин фақат вперёд, ақиб гаштан дар кор нест. Саид, бобои Саид, хай, ма ҳақ, мисол, рост гуфтум, не? Мисол, хай. 100%. Ма ҳамин результати иҷро ку, хай, ҳои бародар, гурӯҳи 24 соз кардесан, ки мисол, ҳо зур хест, халқ фаҳмидаистай ина. Мисол, ма як ҳафтуши тамошо кардам, бовар кар, ҳамин рӯз ях як блок кардам, дуромадум. Ҳамин хе мекунам, занг мезанам, чӣ мекунам, намешавад. Хай, то як ҳафтаро тамошо кардам, ҳар одам гапи хиши гуфт, модаро, хай, хоҳаро гапҳои хишоно гуфтанд. Мард нест, мард ҳастанд, не ки як хелеш ҳоли намедонанд чӣ гапай дар Тоҷикистон, чӣ гапай. Занг мезананд падару модар, ҳози ҳастанд, ранги мо ҳастану мардо ҳастанд, просто ваё ҳози намедонанд чӣ гапай, чӣ гап нест. Мисол, ма ҳози, мисол, як тир бирам шинос бугум, ана ихе гурӯҳи 24 баромад кардеса, вай медрои бам хамхе, мумкин, хай, бедор шанудуму. Ҳастанд, мардо ҳастанд, не ки ҳамин маска паскатонро бигиред, бачаҳо, накунед, накунед и кору бору, и дурӯғай. Мо мемирем серано, ӯ падару модармонам, мисол, хай, Худо ҳастай болои сар, вай нигоҳ мекунад. Саломат бошӣ, ба Худо. Ҳама ранги шумо агар ҳамин ақидаро дошта бошад, мо кайҳо инқилоб карда будем. Ваё падару модар гунаҳгор нестай дар иҷо. Иҷоини ма баромадам, мара бақапанд, бибирам, маҳкам кунанд, чӣ коре мекунанд, бо бигира бикунанд. Ваё гунаҳгор, ваё бояд не, вай хай медонанд, ки ҳами ҳамиёро биё, мо маҳкам мекунем, чӣ мекунем, ба чӣ вай дар уҷ баромад намекунӣ ё ҷои нозукӣ мекованд, не ки амнияти худашон мебироянд дар алоқа, ки масалан коре накунем, ки мақсад ақиб бишинем. Агар ақиб бишинем, моро маҷбур мекунанд, ки бисёртар барем. Вақте ки меброя ку, мо зиёдтар меброрем, мо зиёдтар даъват мекунем, мо зиёдтар нақша мекашем. Дига мегӯянд, на ки ёраи падар модари чӣ кор мекунӣ, ай ҳади баъд и худаш қайд кор гирифтанд, ана баъд худ хат мекунад. Конечно. Як гапи дига мегӯм, тамом. Дига, мисол, ма зарурум, мисол, хай, ма зарур нестум, мисол, хай, чӣ карданда, мисол, а хай, ма ҳамаш сол не ки ҳамин халқамда, ма, бовар ку, дилу месӯзад, бовар ку, ҳами инами, хай, нигоҳ дорум охи, хай, ятра, мисол, ма, мисол, бародари хума дар берун бинум, ята, мисол, ё ғам тия, ё чӣ куна, ма мехезим, ай рӯи гав вай гав мезанам, ки дар ҷои мусофирӣ, ай дар, мисол, русиро, мисол, ягон ҷода намедона, ё мерам, ёрдам мекунам. Айхе халқа уже ина ғам метиҳанд, чӣ мекунанд, мо қати халқ ина. Конечно, э, хеле бугӯй, бишинед, акам да як сад 150 000 кор мекунам, бугӯй, барои худам 100%. Ман хуна сехунага дорам, се кӯдак, ҳамаш дар пас хуна, садик, мактаб, ду духтар мактаб мераванд, бачаи майдаким садик. Э, халқ ҳама бечора, камбағал дар сари сомон. Дина диди, наҷа биз кашидаистан, э, одама биз кашидаистан, ягон марде нест, ки бироя. Бача, чӣ гапа даиҷа? Ҳам таваккали одама задам, беҳуш кардам бечорара. Ози яната гӯш ку, брат, ози ҳами хезамона шудигиай. Вақти пеш, ну хай, я вақти пеш не, ҳами 2000 чандум ҳами телефон телефон биромад, 2003 ё чор, камера қити, то ҳами 2000-ум соло, мисол, одам ё овда меғалтид, ё меғалтид, чӣ мекард, ё Мисол мошини вайра мезад, чӣ мекард, одамо медивидан, ёрдам мекарданд. Ҳозир як табағалта вай мурдестай. Дар омр снимать кардестай. А бачао хи ту чо мекунӣ? Давидан омадан. Омадан бачао дурмида чӣ кор кардеси? А бача ай каштали вай бақаб ис партош бугу ту киштеси одам. Чо мекунӣ ту? Камера чӣ дар кора? Камера, дега камера. Ина мисол мара бақапа, бе мегум, мара аблав бурдеси, мара қапидан, бурдан. Ма гуфтум ма худам добровольно мерам, мара чақа нашед. И 2001 солу дуюм сол 18 сола будум ма. Ма ҳамун момент бо мехондум мактабда. Ба қапидан як таиси гуфт мара сартен, ма худам мерам, ма добровольно мерам ҳамунҷа. Ҳамун военкомат мерам ма. Мара накашед, на ис накунед. Хай биё шиштум, хестум, рафтум, делома бардоштан. Намереса ӯ чӣ мухи. Мактаб, якум мактаб мехонум. Дуюм ма як фарзанд будум дар хона. Чӣ мегӯям дар? Я фарзанд ягона. Хай бардоштан делара, нигоҳ мекунанд, хай бо гирифтан сар додан. Ма гуфтум, ма худам мегиред мара гуфтум, ина ма добровольно мерам, ҳами хизмат бигиред ма. Бинависонем уҷуда делада ки мешад созай. Ма худам мерам, мара накашид. Наоборот, ҳами бачаҳои тоҷик бугӯянд ки бигиред, бибиред мо, ина мо хизмат мерем. Не ки ҳамун чӣ доред дар ҳамун хизмат ки мо мисол оғлои начальникҳоро тоза кардан нарем. Мисол мо фақат дар ҳамин хизмати падар яроқ дар дастмон бите, лапотку кедман не, досту пост не. Ба худо дар Россия добровольно я борам навора тамошо кунем. Я борам навора тамошо кунем, бародаро. Бамбарай ҳолада, бамбарай ҳеч канеса ина ина. Съёмкат мекунем ина. Съёмкат мекунем, я съёмкат мекунем. Съёмкат мекунам. Э мардаки дакми нишунте? Ина мира маҷбур дизидан сан ягон ҳуҷҷат надорам. Ина номрои мошин шуд. Ҳозир парвиз ТВ дамера камера куне мардак ина миё ҳеч канестан. Ягон ҳуҷҷат нишон надореста. Гап зан. Инам ё на дакими нишуда на чи омадан мошини мара шикастан ина. Нигаҳ ки бачара ина мебурдестан. Мегав галони кам ягон ҳуҷҷат нишон надодан. Ягон ҳуҷҷат нишон надодан. Съёмка кунем, съёмка кунем. Ина мурда чико кади одам. Ман таксиам. Ина мешноса ина миё ина. Ира е бахшида мегӯ гӯспанда буда. Ина Нурзод. Ин мардум Ина Нурзод. Ина Нурзод. Нигоҳ мерав. Не, ина ина миай.